Салом бародарони гиромӣ, хушомадед ба канали Некатоп. Дунёи ҳайвонот дунёи аҷибу ғариб аст. Гоҳе мешавад ки шери даранда барои барачаи оҳу меҳрубонтар аз модари ӯ мешавад ва гоҳе мешавад ки гориллаи бузург ба бачаи шер модарӣ мекунад ва гоҳе дар дунёи хушунат ҳамдигарро нобуд мекунанд. Дар ин видео ҳам мо ба шумо ҳамин саҳнаҳоро нишон медиҳем. Барои ҳамин бо канали Некатоп ҳамроҳ шавед, зангуларо пахш намоед, як лайки дигар ва мо роликро сар мекунем. Рафтем. ин ролик бо ёрии 1xbet сохта шуд. Агар дар вақти регистратсия дар ҷои промокод нека нависен 5000 рубле бонустон метан. Барои бонусро гирифтан ҳатман пурра регистратсияро гузаред. Баъдан дар шотон пул партоен. Баъди ин автоматически бонус дар шотон мегзарад. Силкаш дар описания. Горилла ҳам аз ҷумлаи ҳайвонҳои хатарнок ба ҳисоб меравад. Дар даҳони худ дандонҳои тезу бурандае дорад. Агар бихоҳад, ҳар ҳайвонеро метавонад бидаронад, аммо дар асл хусусияти хоси дарандагӣ дар ӯ вуҷуд надорад. Ончеро ки дар ин навори ҳозира мебинед, горилла дорад аз бачаи шер муҳофизат ва ба ӯ модарӣ мекунад. Ӯ бачаи шерро ба болои баландии дарахт бароварда, ҳамчун писари худ ӯро нигаҳбонӣ дорад ва навозиш ҳам дорад. ва галлаи гориллаҳо бошад дар ҷангал ҳам ҳузур доранд. Ва аз тарафи дигар галлаи дигари шерон дар камин нишаста ба онҳо шикор доранд. Агар дар ҷангал ғайр аз горилла ягон ҳайвони дигар бошад, онҳо дигар ҳайвонҳоро шикор мекунанду ба горилло наздик намешаванд. Аммо дар ҳолате ки гуруснаи сахт мемонанд ва дар ҷангал дигар ягон ҳайвон барои шикор намеёбанд, маҷбур мешаванд ки ба ин кор даст бизананд. қиссаҳои гориллаҳоро зиёд шунидаем ки ҳатто инсонҳоро аз марг наҷот додаанд. Горилла аз сабабе ки интеллекти баланд доранд, галла зиндагӣ мекунанд ва якдигарро муҳофизат мекунанд. Дар ҳолати ҳис кардани таҳдид, онҳо садоҳои хело аҷоибро мебароранд ва галлаӣ аз ҷой мегурезанд. Ба ҳамаи ин нигоҳ накарда, шерҳои гурусна аз қафои шикории гориллаҳост. онҳо аз сабаби гуруснагӣ зиёд маҷбур ҳастанд ки бояд шикореро дарёфт кунанд. дар ин навор як гориллаи бечораро таҳти таҳқиқ қарор медиҳанд. ва гориллои дигар бошад аз дур мутаваҷҷеҳ мешавад ва сару садоро меандозад ки то ҳама якҷоя ҷамъ оянду ӯро аз чанги шерон наҷот диҳанд. Гориллаҳо бошад дар ҳолати фарор ҳастанд ва шерҳо бошад ба дунболашон афтидаанд. ва яке аз гориллаҳо ба рӯи дарахт мебарад ва шер бошад ба таъқибаш низ аз қафои ӯ бар болои дарахт хазидан мегирад. Горилла ҳамин тавр ба нуки шохи дарахт мерасад ва шояд ки шер ба ӯ наздик нашавад, ба оне нигоҳ накарда ки аллакай шер ба горилла наздик аст, аммо ба шер чусти чолокии горилла лозим аст ки то ӯро дарёбад. Ин гориллаи бечора бошад ин писари шерро нигаҳбонӣ карда шиштааст ва фикр мекунад ки шояд ӯ аз модараш дур шуда бошад. ва дар ин ҷо бошад ин гориллаи бечора барои муҳофизати ҷонаш дар нуки дарахт ҷойгурез мекобад. вале мутаассифона дар ниҳоят як гориллаи бечора ба доми шер меафтад. Горилла талош мекунад ки худро муҳофизат кунад ва ба тарафи шер ҳамла мекунад ва шер ҳам бошад аҷиб аст ки мегурезад. дар ҳамин ҳолат теъдоди зиёди дигари шерон аз роҳ мерасанд. акнун барои горилла саҳна хело хатарнок шуд. ба горилло дигар ягон шанси фарор кардан вуҷуд надорад. Шерҳо бошад дар зери ин дарахт гориллаи бечораро таҳти назорати худ мегиранд ва мутаассифона ӯро аз байн мебаранд. ин галлаи гориллаҳо бошад аз дурӣ сару садо мекунад, аммо чорае нест ва ӯро дигар наҷот дода наметавонад. чӣ тавре ки аллакай шумо медонед, дунёи ҷангал ин дунёи зуру хушумат ва ваҳш аст. видеои имрӯза дар ҳамин ҷо ба охир расид. тамошобинони гиромӣ, то видеоҳои оянда дар паноҳи худо бошед. хайр.